салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. мошин фурӯши бародаро BMW F10 ҳастай. видеош камтар бисёртар буд, суръатша теста кардагем. кадми хайдор бошед, занг занед, рӯй мекунам, видеоро ахшро тамошо мекунед. соли 2012, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем D, коробка автомат, ҳолаташ беҳтарин. чӣ хеле мебинем мошин тозаи, мато коробка ходовиш 100%, задагӣ писадагӣ надора. на ходои ҳамаш кор мекунад, бародар даст рӯшна сум дар кора фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Фархор, нақша 150 000 сомон мегӯяд. хайдори аниқ бошад, бия ай пеш мошина бина, ҳай кина мегӯяд, маҳқул шуда бо арзонтари хубуш мекунанд. касоне хайдор бошед, барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақами рӯи экранда муроҷиат кунед. эълони навбатӣ бародаро хонаи фурӯшӣ ҳастай. 4 дар хона, якта меҳмонхона, аддени 5 дар хона мешавад. обши бародаро 10 сотиқ замин, об сафед доимӣ, дарахтони мевадиҳанда, кухни банияш бародаро дар дохили хона. хона ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад, мераи зиндагӣ мекунӣ. барои калон наздик шуда масҷид, мактаб ҳастай бародаро. қарор дорад дар ноҳияи Рашт, нақша 500 000 сомон мегӯяд бародаро. хайдори аниқ бошад, бо савдо мешавад. хонаҳо ҳамаш ремонти миёна медори зиндагӣ мекунӣ. касоне хайдор бошед, марҳамат, рақами рӯи экрана муроҷиат кунед. бародари азиз, якта магазини автозапчаст ҳастай. бародар даст рӯшна сум дар кора фурӯхта мешавад. дарози магазин бародар 8 метр, паҳмӣ бошад 5 метр ҳастай. ба ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. витрина, запчастҳои даранҷқатӣ. дар даранҷ бародаро запчастии Opel ва Mercedes дорад. ҳолати магазин хубай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақш бародаро бо маслиҳатай. ягон хайдор бошед, марҳамат, занг занед. варианти Алиширам ҳастай. метавонед ки харид ё ки вариант бошад, занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. ва дастгириро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. мошини навбатӣ бародаро Астрази, кузови хечибег ҳастай. соли 2003, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов хечибег, объем 1.6 инжектор, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародар на ходои ҳамаш 100% кор мекунад. мато коробка ходои соз, балонош ҳолати хуб доранд. салоншам тозае бародаро. краскаш ҳолати хуб дорад. қарор дорад дар ноҳияи Рашт, нақша 63 мегӯяд. хайдори аниқ бошад, бо арзони хубуш мекунад бародаро. касоне хайдор бошед, барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақами рӯи экрана муроҷиат кунед. 3 рақам дорад бародаро, ҳамаш кор мекунад. ватсапам дорад, метавонед ки муроҷиат кунед. мошини навбатӣ Hyundai Elantra ҳастай бародаро. солиш 2009, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро на ходои ҳамаш кор мекунад. мато коробка ходовишам созае. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нақша 56 000 сомон мегӯяд. срочно бародаро фурӯшай бо савдо мешавад.
касоне хайдор бошед марҳамат рақамҳоро экранда муроҷиат кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. Ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. Бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе бораи фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. мошини навбатии бародаро Vectra A ҳастааст. Солаш 95, сӯзишвориш газ, бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошини дар хадлу бародаро ҳамаш 100% кор мекунад. Мотор, коробка ходовишам соза 3 моҳ ҳуҷҷат дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, Наша 18500 мега. мошинхари аниқ боша бия мега мошина бинем, савдо мекунем назди мошиндар. касоне хайдор бошед марҳамат барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамҳоро экранда занг занед. ин буд якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шумо роҳои мошин, хона, замин, квартира чизе бораи фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешраи мо аст. хайр то наворҳои оянда.